наврӯз иди сари сол аст. наврӯз ин эҳёи табиат аст. зинда шудани ҳамаи мавҷудот ва дубора роҳ овардан ба зиндагӣ аст, ба зебогиҳои зиндагӣ, ошноӣ ба зебогиҳои зиндагӣ аст. ва мавзӯи суҳбати мо ин хоҳад буд, ки вақте ки оташ мегиронданд, аз кадом намуди чӯб оташ мегиронданд. Он даврон низ дар боғистонҳо хеле зиёд буданд дарахтоне мисли себ, шафтолу, зардолу, олу, олучабандак ва ба ҳамин монанд чизҳои дигар. вале дар оташи наврӯзӣ истифода мешуд дарахтоне ки аслан муқаддас буданд. дарахтоне ки дар оини пешин муқаддас буданд, бурс, тох ё туғ мегӯем мо ки серсола ҳастанд ва заранг ва гоҳо бедро низ истифода мекарданд. ба хотири он ки агар бурс бӯи хуш бидиҳад, бед аслан ки бӯй надорад, ба хотири бӯяш баромадан бадбӯй набудан истифода карда мешуданд. чун гуфтам дарахтони себ истифода намешуд. аслан аз дарахтоне истифода бурда мешуданд ки серсола бошанд ва хушк шуда бошанд. акнун мо меравем барои чуне ки дар қадим мегуфтанд барои шукуфон кардан ё хандон кардани оташи наврӯзӣ. شال مبارک مبارک باشه شال مبارک مبارک باشه ای شال مبارک سلامت باشه شال مبارک مبارک باشه ای شال مبارک سلامت باشه شال مبارک مبارک яке аз анъанаҳое ки барои наврӯз хос аст, ин аз оташ, болои оташо ки алов паридан аст. ва аслан мардум гирди оташ мегаштанд ва мегуфтанд ки гармии рӯядро биде, зардии рӯямро бигир. оташ гирондан расми кӯҳани тоҷикӣ аст. вале оташпарастӣ нест, балки оташ ё озар як атрибут, як ҷузъи мардуми мо буд, ки ба хотири гармӣ доштанаш, ба хотири рӯшанӣ доштанаш ва сурхияш ки ба сурхии хуршед мемонд эътибор ва муқаддасот дошт. ҳезуми оташро аслан аз чӯби бурс омода мекарданд, аз заранг, аз тоғ низ ёки туғ мегӯянд ё тох мегӯянд ва ҳам гоҳо аз чӯби бед, ба хотири он ки бӯи хеле зебоям дошт, ки бӯи хуш мепароканид. ҳезумро шахсони мӯътабар мӯбадон ҷамъ меоварданд, мегузоштанд ва мудом дар дайрҳо нигоҳ дошта мешуд. ва дар рӯзи наврӯз аз порае аз он оташ меоварданд ва он чӯбҳое ки ҳастанд ӯро мегузоштанд ва оташ мегиронданд. метавонист ҳам дар маъбадҳо бошад ва ҳам наврӯзгоҳҳое ки хоса барои ҷашнвора омода мекарданд. бибинед тафси оташ чӣ қадар баланд аст ва лолагун аст. он чизе ки гуфтем зардии рӯямро бигир, сурхии рӯядро биде ё гармӣ биде, ишора ба ҳамон тансиҳативу саломатии инсон аст. оташҳои бузург низ гиронда мешуданд ё оташ хандон карда мешуд. вобаста ба кӯҳистони калвозо буд, ки ин дар шоҳномаи фирдавсӣ низ омада аст. чӯби бурс дер месӯзад, оташи тафсон дорад. вақте ки шӯълаи оташ каме пасттар шуд, барои инсон зиён наорад, он гоҳ аз болои оташ мепаридад. оташ ё озар масари илоҳист, ки баъди об халқ шудааст ё баъди об офарида шудааст. ва вақте ки мардум ба оташ эътимод доштанд, ин маънои оташпарастиро надошт, балки яке аз хосиятҳои оини ҳамон давра буд.
یادگاری داریم در تاجیکستان مثل تخت سنگین که در آنجا یک معبدی بود با نام معبد آوخشاه خدای وخش و در آنجا معبد آتش نیز در میان جای او که بود. دو موبد وظیفه‌دار بودند که تمام وقت آتش را حفظ کنند، پاسبان باشند تا آتش خاموش نشود. آتش در ساعتی که آفتاب از برج هوت به حمل میگذشت تقریبا میدانستند و در همون شب آتش را میگیراندند.